шумо чӣ гуна фикр мекунед? Ҳамаи он чизҳое ки ба мо аз киноҳо ё ин ки аз роликҳои страшне нишон медиҳанд, ҳама ин ҳақиқат дорад ё ин ки на? ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва дӯстон дар канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон бо диққат тамошо кунед. ин роликро як тиктокери американец ба навор гирифтааст. ин ҷавон худаш мегӯяд ки ман фикр мекунам ки дар хонаи ман полтургейст зиндагӣ мекунад. шумо бинед дӯстон ки дар як замон ҳамаи дарҳои ин хона кушода ва пӯшида мешаванд. ва агар гӯем ки ин корҳоро ҳайвонҳои хонагӣ мекунанд, ин ғайриимкон аст. What the fucking fuck? Bitch, it's not even that late. Kevin's not home from work yet. What? Oh my god. What the fucking? Oh. No. Oh. No. Oh my god. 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 Julie, you're fucking lying. You're fucking lying. Oh no. ин ҷавон худаш мегӯяд ки ин гуна ҳодиса тӯли 3 моҳ мешавад ки дар хонаи ман рух дода истодааст ва ман намедонам ки аз ин чӣ гуна халос шавам. ин роликро бошад дӯстон як ҷавон дар Китай ба навор гирифтааст. ин ҷавон худаш мегӯяд ки дар хонаи ман сару садоҳои бисёр буд ва барои ҳамин ҳам ман камераи телефони худро гирён карда дар хона мегаштам ва баъдан ман ба подвали хонаи худ фаромадам ва бинед дӯстон ки ин ҷавон дар подвал чиро ба навор гирифт. бисёре аз одамҳо мегӯянд ки ин танҳо пишак асту халос, лекин агар дӯстон мо бо диққат тамошо кунем, ин ба пишак неву ба дамавойкае ки дар кинои Гарри Поттер аст ба ҳамон хелу ҳам монандӣ дорад. ин роликро бошад дӯстон як ҷавон дар штати Флорида ба навор гирифтааст. чӣ хеле ки мо дида истодем дар осмон чизе ҳаст ба мисли корабли инопланетянҳо ва агар дӯстон мо бо диққат нигоҳ кунем, ин чиз шакли худашро дигар карда истодааст ва бисёре аз одамҳо мегӯянд ки ин дар ҳақиқат корабли инопланетянҳо аст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин наворро бошад дӯстон бо диққат тамошо кунед. чӣ хеле ки мо дида истодем, ин навор аз камераи як мағоза гирифта шудааст ва ин мағоза дар Китай ҷойгир аст. дар ин ҷо ба гуфтаи баъзе аз одамҳо полтургейст зиндагӣ мекунад ва бинед дӯстон ки ин чиз аввал яке аз либосҳоро меафтонад ва баъдан аз пои охранник қапида ӯро кашида аз назди камера берун мебарад ва охранники ҳамин ҷо аз тарси хелу ҳам зиёд мегурезад ва субҳи барвақт меояд барои он ки аризаи худашро барои аз кор рафтан нависад. ин роликро бошад дӯстон якчанд блогери ҷавон ба навор гирифтаанд. ин блогерҳо худашон мегӯянд ки дар бораи ин раҳи поиз овозаҳои хелу ҳам зиёд буд ки гӯё дар ин ҷо дар нисфи шабӣ чизҳои ғайриоддӣ мегашта бошанд ва ин ҷавонҳо шабро мунтазир мешаванд ва вақте ки шаб мешавад ба роҳ мебароянд барои он ки ягон чизи ғайриоддиро ба навор гиранд. ва бинед дӯстон ки на кам аз 30 метр аз он дуртар чизе аст ба мисли рейк ва ин чизи ғайриоддӣ аз худаш як садои баланд ва бадҳайбатеро мебарорад ки ин ҷавон метарсанд ва аз ин ҷо мегурезанд. Tem gente seguindo nós, tio. Eu tô pressentindo.
que é isso aqui, ó? Porteira burro. Hã? Nossa, mas... ва бо ҳамин видеоролики музаи мо ба анҷом расид. дӯстон боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.